салом алейкум, хуш омадед ба канали қоқшинос Ширин Ибронова. Зиёд саволҳо шудан оиди программа переселен, яъне ба воситаи программа омадан ба Русия, тезтар гирифтани шаҳрвандии Русия. дар асоси ин программа нафароне ки вориди Русия мешаванд муддати то 1 сол шаҳрвандии Русия мешаванд ва ҳамон паспорти сурх, яъне шиносномаи сурхи Русияро доро мешаванд. аз соли 2006 ин программа вуҷуд дорад. дар видеои пештара гуфтам, такрор намекунам ва то ин ҷониб давом дорад. бо роҳи осон касе ки хоҳад шаҳрванди Русия шавад, фақат ба ҳамин роҳи программа переселенец омадан осонтар аст, чунки хароҷот камтар мешавад. барои ҳамин зиёди инсонҳо саволҳо додед ва бо диққат аз аввал то охир гӯш кунед ва дар канали ман чандин видеоҳо оиди ҳамин программа переселенец ҳаст. метавонед видеоҳои пештараро бинед. дар асоси қонун пурра ман як ба як фаҳмондам ва метавонам ҳозир ба шумо фақат ба саволҳое ки боқимонда монда будам ба ҳамонҳо ҷавоб диҳам, чунки дар видеои охирин оиди переселенец ман ваъда додам ки дар видеои дигар оиди ҳамин шаҳодатномаи переселенец ба шумо яъне ки пурратар яъне ки мефаҳмонам. нафароне гуфтанд ки мо ҳуҷҷат супоридем ва ба мо ҳамин хел шаҳодатнома доданд. ба шумо ҳамин хел шаҳодатнома ки дода бошанд, аллакай шумо аъзои ин программа шудед ва ғайри ин шаҳодатномаро ки гирифтед, пеш аз сафари Русия бояд аввал ҷои зисти худро аниқ кунед дар Русия. дар интернет медароед, дар сайти avito.ru. ин сайт ҳамаш пурра дар бораи иҷора додани манзилҳо аст. соҳибхонаҳо ҳастанд ё релтор ҳаст, рақами телефоношон ҳаст. шумо маслиҳат кунед, сообщениям нависед, онҳо қабул мекунанд. шумо аз ҳамон Тоҷикистон ҷои аниқи зисти худро ёвед, ҳамсӯҳбат шавед ва ҳатман масъалаи регистратсия қайдро ҳам пурсед ки шумо мехоҳед муваққатан дар ҳамон манзил яъне дар қайд бошед. яъне ки дар Русия агар дар ҳамон ҷое ки шумо зиндагонӣ кардед ва дар қайди ҳамон хона агар набошед муваққатан, ҳам ба соҳибхона гап мерасад, ҳам проблема ба шумо мешавад. барои ҳамин аксарияти соҳибхонаҳо инро намедонанд, ҳамин хел иҷора мегиранд, вақте тафтиш бурданд онҳоро низ ҷарима мекунанд ва шуморо низ. барои ҳамин ҷарима накунанд ва ягон ҷавобгарӣ накашанд, пеш аз омадан иҷораи худро ки вақте таъин кардед, ҳатман бо соҳибхона маслиҳат кунед ки шуморо дар қайди ҳамон хонашон монанд, муваққатан гӯед, време нагӯед, постоянно не. ва вақте ки розӣ шудан бо хубтар бемалол омада ба Русия рост ба ҳамон хона медароед ва фарду рӯз меравед ба УВМ, яъне ба фемеси пештара УВМ меравед, ҳамин шаҳодатномаро нишон медиҳед ки шумо переселенс кати омадагиед, аҳли оилатон кати. аллакай онҳо медонанд ҳуҷҷатҳои шумо дар Русия ҳастанд. нафарони переселенс меянд, вақте ки 2 моҳ ҳуҷҷатҳои онҳоро месанҷанд, дар ҳамин Русия ҳамаи ҳуҷҷатҳои онҳо ҳаст. вақте ки ҳуҷҷатҳои шуморо гирифтанд, дар паспорти шумо печати РВП мемонад ва баъдан бо соҳибхона шумо МФЦ рафта, идораи МФЦ рафта, дар ҳамон ҷо дар қайди муваққатӣ хонаи ҳамон соҳибхона аҳли оила ва худатонро мемонед. вақте ки шумо дар қайд мондед, аллакай шумо метавонед дарав кор ёвед, ягон ҷо кор ёвед ва ғайри ин ба Сбербанк муроҷиат кунед, карта Сбербанк гиред, реквизити банкро гиред. инро ба кадом мақсад ман мегӯям? ба ҳамон мақсаде мегӯям ки шумо вақте аз Тоҷикистон меоед, чӣ хароҷоте мекунед, ҳамонро давлати Русия ба шумо гардонда медиҳад. масалан, шумо билети самолёт мегиред, билети поезд мегиред ё контейнер агар гиред, чизу чоратона биёред, хароҷот мекунед, ҳатман квитансия гиред ва дар ҳамон квитансия печат муҳри кабуд бошад ва имзои шахси дахлдор бошад. агар печат набошад, имзо набошад, дар билети самолёт ё поезд печати кабуд ё имзо набошад, квитансия набошад, шумо ҳамон маблағро гирифта наметавонед дар Русия. барои ҳамин ҳатман квитансияро гиред бо печату имзо. вақте ки шумо ҳамин хел шаҳодатнома дар дастон, яъне РВП-ро гирифтед, дар қайд мондед, яъне картаи банки Сбербанкро гирифтед, реквизит банкро гирифтед, баъдан ҳамон квитансияро ҳамаша копия кунед, дар худтон яктагӣ монад ва дигарашро дар ҳамон УВМ бурда супорида бухгалтерия. онҳо мегиранд ва дар асоси анами шаҳодатнома бинед ки дар дохилаш манам онҳо печат мемонанд, ҳамин хел кадом шаҳре бошад ва анами хел чанд нафар чӣ қадар хароҷот шудааст, манам хел пулро дидед, анами хел пулро менависанд ва ҳатман анаму пулро дар ҳамон картаи Сбербанки шумо ки шумо аз Сбербанк карта гирифтед, реквизитро додед дар бухгалтерияи УВМ, анаму пулро пурра
ба шумо давлат медиҳад. фаҳмидед? ҳамон хароҷотро яъне гардонда мегиред. масалан 10 нафар омадед, $500, $5000, $5000 билети самолет харидед. ана ҳамуна ҳамин давлати Русия ба шумо баргардонда медиҳад. Контейнер катиома чизотон овардан пули контейнера метиҳад. ба он шарте квитансия бошад, печат бошад, имзо бошад. бе квитансия шумо пулро гирифта наметавонед. ғайри ин вақте ки РВП-ро гирифтед, кор даромадед ва ҳуҷҷатҳои худро бо тайёр мекунед барои супурдани шаҳрвандӣ, гражданства. барои перевод тарҷумаи ҳуҷҷатҳо пул медиҳед, сурат мегиред, боҷи давлатӣ метиҳед, яъне ки госпослина. боҷи давлатӣ сари як одам 3500 рубл аст. ғайри ин анкета заявлени пур мекунад, ягон нафар маблағ месупоред. чӣ хароҷоте ки барои гирифтани шаҳрвандӣ мекунед, квитансия гиред ҳатман бо ҳамон хел печати кабуд, имзо. вақте квитансияи шумо ки бошад, бо ҳамон хароҷотҳоро бо ҳамон бухгалтерияи УВМ меред, бо дар ҳамин шаҳодатнома менависад дар дохилаш ва дар ҳамон картаи Сбербанки шумо ҳамон пулҳо ворид мешаванд. ҳамон хароҷотҳое ки барои гирифтани шаҳрвандӣ, гражданства харҷ кардед, онҳоро ҳамашро давлати Русия пардохт мекунад, шумо онҳоро мегиред. барои ҳамин бо диққат гӯш кунед ки бе квитансия намегиред. баъдан шумо метавонед ки зиндагонӣ кунед, кор кунед ва ҷойҳои корӣ овед, кор кунед, маблағ ҷамъоварӣ кунед. метавонед ки аз бонкҳои Русия ба тариқи ипотека хона харед. ипотека мешавад аз 1 моҳ муҳлаташ то 30 сол. хона ки гирифтед ба воситаи ипотека, дар хонаи худ қайди доимӣ мемонед ва кор мекунед. ҳар моҳ пули пардохти ҳамон қарзи ипотекиро медиҳед, дар хонаи шахсии худ зиндагонӣ мекунед. аз он иҷорапулие ки медиҳед ва дар охир бо рӯзи хонаро холӣ карда меравед, ҳатман ана мехел ба воситаи ипотека, қарзи бонкӣ хонаи худро гиред, хубтар аст. саволҳо бошад, марҳамат, дар поёни видео нависед. ман вақт мешавад мехонам, дар поёни ҳамон видео ба саволи шумо ҷавоб менависам. дар телефон паёмак, сообщение ё занг мезанед, галасовой равон мекунед. ман имконияти ҷавоб додан надорам. шумо 40-50 нафаред, ман 1 нафарам. барои ҳамин ҳамаи саволҳоро ҷамъ мекунам, як видео мекунам ки шумо бубинед ва лайк гузоред, класс монед, то ки видеоро дигарон бубинанду онҳо низ истифода баранд. ғайри нафароне ки дар канали ман аъзо бошед, подписат кардагӣ бошед, видеои ман автоматически ба шумо меравад. барои ҳамин вақте ки ба шумо кадом саволеро доданӣ бошеду ҷавоб гирифтанӣ бошед, аввал дар канал даромада видеоро бинед подряд. қаторак бинед кадом видео ба шумо лозим аст. агар видеои даркориро ёфтед, савол надиҳед. видеои даркориро наёфтед, масалан марҳамат, дар поёни ҳамон видеоҳои ман сообщение, яъне ки паёмак нависед, комментария нависед, ман ҳатман вақт меёбам ба шумо ҷавоб мегардонам. дар амони худованд бошед. яъне ки чӣ савол бошад, дар поёни видео дар комментария нависед.